рейди нелегал 2024 мақсад шаҳрвандии Русияро дастрас кардагӣ нестем. Патент проверка намекунем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав оиди депортатсияи муҳоҷирон ба маълумоти шумо мерасонем, бо диққат тамошо кунед. Агар нафарҳое ки бихоҳед ба Англия барои кор сафар кунед, шумо бояд пеш аз сафар кардан аввал ба худтона анкета пур кунед. Одаме ки анкета пур мекунад, рақамош рӯи экран мебарояд, дар WhatsApp нависта қатиш суҳбат бикунед. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо ихроҷи 20 000 муҳоҷир аз Федератсияи Русия дар доираи як амалиёти нав. Мақомоти Русия дар натиҷаи амалиёти нелегал 2024 гуфтанд ки 20 000 муҳоҷирро аз ин кишвар бояд ихроҷ кунем. дар ин бора Владимир, вазири корҳои дохилии Русия, дар ҷаласаи ҳайати мушовараи ин ниҳод хабар дода гуфтааст, ки дар ин амалиёт беш аз 106 000 қонунвайронкунӣ аз сӯи муҳоҷирон ошкор карда шудааст. Амалиёт ва рейдҳое ки нав рафтесай бар зидди муҳоҷирон дар Федератсияи Русия тақрибан 106 000 қоидавайронкунӣ ба қайд гирифтанд ва 106 000 қоидавайронкуние ки ба қайд гирифта шуд, муқоиса кардан бояд 20 000 муҳоҷир дар ин амалиёт депортатсия карда шавад. Мақомоти Русия мушаххас нагуфтаанд ки ин муҳоҷирон шаҳрвандони кадом кишварҳо ҳастанд, аммо ба Русия гуфта мешавад ки бисёртар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон ва Қирғизистон тааллуқ дорад. Сухангӯи вазорати корҳои дохилии Русия гуфтааст, то айни ҳол рейди нелегал 2024 ё худ ҳамон амалиёт алайҳи муҳоҷирон ё шаҳрвандони хориҷӣ идома дорад ва гуфта мешавад ки идома хоҳад ёфт. Ҳамчунин ба гуфтаи онҳо алайҳи 684 нафари дигар барои убури ғайриқонунии сарҳади Русия парвандаи ҷиноӣ оғоз шудааст. Ҳамчунин барои ғайриқонунӣ убур кардани марз низ нисбати 684 нафар шаҳрвандони хориҷӣ парвандаи ҷиноӣ оғоз карданд ва сухангӯи вазорати корҳои дохилии Русия инчунин барои тамоми муҳоҷирон қайд карда гуфт ки ин амалиёти нелегал соли 2024 то айни ҳол идома дорад ва идома хоҳад ёфт. Мақомоти Русия қаблан гуфта буданд ки дуюмин марҳилаи амалиёти нелегал соли 2024 оғоз шуд. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Ягон нафари шумода дар кор боша ки границаи Қазоқистон бигзарен, агар ки мисол ҳуҷҷат ҳам надошта бошен шумо, ҳамин рақамҳое ки рӯи экран мебарояд қатишон суҳбат кунен, бо дили пур ва ба боварӣ шуморо граница мебарану миёранд. Қурбонов нависонда: ассалому алайкум ака. Ман 3 сол мешава патентам сӯхтагиай. Бе документ 2 кӯдак дорум, мактаби Россия мехонам. Ман дар 18 январ ба Тоҷикистон равам. 3 моҳу 10 рӯз истум. Гашта омада метонам барои хондани кӯдакон ки аз синфшон намонанд. Справка гирам аз мактаб. Дар паспортни контрол нишон диҳам ки кӯдакон мехонанд. Ҳамида ягон чи падешка мешида бошад. Илтимос ҷавоб диҳем. Пешакӣ раҳмат. бале, вақте ки фарзандои шумо дар оҷа таҳсил мекунанд ва оилаи шумо дар оҷа истиқомат мекунад, сабаб шида метавонад ки мисол шумо ба назди ҳамво мерен гуфта мисол шуморо ворид шавӣ бимонанд. Лекин як гапе ки агар дар ҳолати биромадан шуморо депортатсия кунанд ва гашта биромаданда ин справкаҳои гуфтагитон ба кор намебиёяд, ба хотире ки ҳамсари шумо ё фарзандои шумо мақсад шаҳрвандии Русияро дастрас кардагӣ нестем. Як нафар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай тамом мешавад. рӯзи 27 ноябр ба анҷом мерасад, лекин як сухангӯи вазорати мудофиа тақрибан 3-4 рӯз пеш гуфта қайд карда буд ки мумкин пеш аз 27 нақшаи даъват ба хизмат пурра дар сартосари Тоҷикистон ба анҷом мерасад. Як нафари дигар нависонда: салом бародаро, чӣ ба иқаи хизмат метарсем? дар бораи хизмат бисёри бад саволай, аҳамият метавонам ин чиза. бале, дуруст қайд кардита. мо доимо дар видеоҳои худмон қайд мекунем ки мисол мо шумо бояд хизмати ватан кунем ва мисол бояд ҳамеша дар ҳифз ва ҳимояи ватан бошем. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, ҳамин сертификат баъд аз 3 сол продлит кунӣ мешавад?
сертификати чиро дар назар дорем бародар? Ҳамуро пурратар менависондем, боз хуб мешид. Рустам нависондай: салом акаи Сормон, чӣ хел патента проверка кунем? Намедонам, ягон каса тавсия дода наметавонам патент проверка намекунем. Як нафари дигар нависондае ки салом акаи Сормон, ман дар рӯйхати сиёҳ ҳастам. Граница гузашта регистратсия патент кунам мешавад? Ҳозир бигзарен, агар бубуроен аз сари нав ворид бошем, бале. То рӯзи 5 феврал ҳама муҳлат дорам, бародари азиз. Ҷамолиддин нависондай: салом акаи Сормон, барои ҳамин бекор кардани ЗАГС ба киҷо муроҷиат кардан мумкин аст? барои бекор кардани акти никоҳ ба суди ноҳиятон ба суди ҷои зистон муроҷиат мекунем ва аввалан ба шумо муҳлат метиҳанд барои оштишавӣ. баъди ба охир расидани муҳлат ҳарду тарафайн ки дар як ақида бошад ба акти никоҳ бекор карда мешавад. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сормон, ҳозир дар Россия паспорт гирифта мешавам? Меган дигар паспорт надодастанд. агар ҳамин хел бигирем, бародарои азиз, ба меган зиндагӣ пеш намеравад. ба ин рӯзо бисёр одамо бисёр чӣ меган, лекин ҳамин чизҳои беасоса дарҳол бовар кардан дар кор нестад. ба мисли пештара чӣ хеле ки шаҳрвандои хориҷӣ паспорти российский мегирифтанд, ҳозирам ҳамун хел мегиранд, бародар. Юнусов нависондай: салом акаи Сормон, патент аннулирова шавад, чӣ кор бояд кард? патент вақте ки аннулировад мешавад, мо минусҳои худша бисёр вақтҳо гуфтагӣ ҳастем ки то муддати 1 сола дигар шумо наметавонед ки патент биспоред. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сормон, проверка рейдҳо тамом шуда бошанд ё ин ки не? дар аввали видео дар ҳамин бора мо гап задем ва ҳамаша фаҳмондем, яъне ки то айни ҳол рейдҳо идома доранд, тафтиши ҳуҷҷатҳо идома доранд, чӣ дар сарҳадҳо, чӣ дар аэропортҳо ё чӣ дар бозору дигар ҷойҳо ҳастанд. ба ҳамин хотир қонунӣ кор кунед, бо документ бошен 100%, мушкилӣ болои сари худтон набиёрем. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.